салом дӯстон, ба канали мо хуш омадед. Дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо хоҳиш менамоем ки дар ҳамин видео ҳатман лайк гузошта зангулачаро зер кунед то видеоҳои моро аввалин шуда тамошо намоед. мутаассифона охири вақтҳо просмотрҳои мо бисёр кам шудааст. ҳама меҳнати мо барои шумо аст. моро ҳатман дастгирӣ кунед. ташаккур. пойафзолҳои босифат аз шарму замши тоза, либосҳои босифат, истеҳзоли Кавказ ва либосҳо аз брендҳои ҷаҳонӣ дастсафка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон. барои дӯстдорони ҳам классика ва ҳам спортивни вариантҳо ҳар рӯза дар телеграм-канали Шермардон Шоп бренд пешниҳод мешавад ки силка дар комментария ҳаст. инчунин барои фармоиш дар ватсапи рӯи экран бода нависед. расман Фаридун Одилов 18-2 дар финали гран-при созмони СЯ бо размкори чечен Адлан Ибрагимов 82 рақобат хоҳад кард. ёдовар бояд шавем ки дар рақобати ниманиҳои размкори мо Михаил Махнаткинро тариқи нокаути техникӣ мағлуб карда буд. дирӯз бошад Адлан Ибрагимов размкори брезилиягӣ Леонардо Силваро бо қарори ҷудои доварон мағлуб сохта ба қисми ниманиҳоӣ роҳат ёфт. СЯ гран-при финал Фаридун Одилов 18-2 ва Адлан Ибрагимов 82. вазни нимвазнӣ. ғолиби ин набард соҳиби $1 миллион Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мегардад. макон ва рӯзи набард рӯзҳои наздик муайян мешавад. ва мо низ кӯшиш мекунем ки дар бораи ҳар дуи варзишгар бароятон маълумот пешниҳод намоем. ҳоло бошад суханҳои Фаридун Одиловро пешкашатон менамоем. Как тебе поединок? Хороший бой. Поздравляю Атлана с волевой победой. Готов ли ты лучше дышать его на протяжении 5 раундов? Ну, посмотрим. Теперь дальше бой покажет. Иншаллах покажем красивый бой. Друзья, тогда давайте заглянем друг другу в глаза. Под ваши аплодисменты стартаун прямо здесь и сейчас. Спасибо большое. Понят мой очень хороший в борьбе. Значит, будем бороться. Мне тоже хотелось бы с борцами драться. Посмотрим, чья борьба лучше. Он взрывной. На все удары взрывается. Характер есть у него. На характере взял 24-й раунд. На волевых характерах взял. Ну и борется.